салом дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. чанд рӯзи охир саҳифаҳои шабакаҳои маҷозиро хабаре ҳамчун кӯмак қабул кардани мардуми зарардидаи офати табиӣ ё худ заминларзаи мудҳиши мамлакати Марокаш дар меҳмонхонаи чорситорадори Криштиану Роналду дар ин мамлакат паҳн карда буд ва ин барои онҳое ки Роналдуро мешиносанд хабари ҳайронкунанда набуд, чун хайру саховати ин футболбозро мо борҳо шунидаем. баъди оне ки заминларзаи шадид дар ин мамлакат сар зад, як саёҳи испанӣ хабар дод ки меҳмонхонаи чорситорадори Криштиану Роналду барои ройгон қабул кардани зарардидаҳо розигӣ дод. аммо мутаассифона ҳамин бегоҳ хабари дигаре дар ин мавзӯъ шодиву ғурури мухлисони ин футболбозро шикаста кард. як намояндаи меҳмонхонаи мазкур расман изҳорот дод ки ин хабар комилан дурӯғ аст. сомонаи ин меҳмонхона навиштааст ки ин хабари бардурӯғ аст. ҳамон муштариҳое ки дар ин ҷо доштем дуюмбора аз мо ҷои хоб дархост карданд ва мо ба хотири ин фоҷиа бо нархи оддӣ онҳоро қабул кардем, навиштааст сомонаи меҳмонхона. феълан дар натиҷаи ин заминларза беш аз 2100 нафар ҳалок ва беш аз 5000 нафари дигар ҳанӯзам беному нишон ҳастанд. аз офатҳо нигоҳ дорад. дастаи Брайтон барои беҳтарин футболбози моҳ дар даста як тӯҳфаи ғайриоддӣ ташкил кардааст. дар ҳамкорӣ бо ширкати автомобилбарории Порше ҳар футболбозе ки ҳамчун беҳтарин футболбози моҳ дар даста эълон мешавад, соҳиби яке аз ин беҳтарин мошинҳои ин фирмаи маъшҳур мегардад. аммо ин автомобилро боз ба қавле кашида мегиранд. қаблан барои ин хел футболбозон ифтихорнома ё ҷоизаи махсус ба монанди ҷом ва ё нишон медоданд. аммо ин навбат ин чиз ба куллӣ тағйир ёфт. чунин ба назар мерасад ки вақти он расидааст ки барои бозигарони Брайтон ки мошинҳои боҳашаматро аз бренди маъшҳур мегиранд хурсанд шавем. бо вуҷуди ин қиссаи мазкур мисли ҳама гуна созишномаҳо бо худ аломати ситорача дорад. Каору Митома ки дар моҳи август беҳтарин бозигар эътироф шуда буд, воқеан метавонад аз маркази автомобилии Порше дилхоҳ мошинро интихоб кунад, аммо ӯ соҳиби ин нахоҳад буд, балки онро танҳо барои 48 соати оянда истифода хоҳад карду тамом. беҳтарин мошини ширкати Порше барои 2 рӯз иҷораи ройгон аст. фақат 2 рӯз гарданат пеши дӯстон ва хонумон ғафс асту боз ҳамон сари хам. табиист ки Брайтон дар шабакаҳои иҷтимоии худ чунин нозикиҳоро нишон намедиҳад. инҳо бо шиёри як рӯз бошу хурӯз бош пеш мераванд. ҳамаи футболбозон кумире доранд ки мехоҳанд кадом вақте бо онҳо вохӯранд. Столе Димитриевски дарвозабони Райо Валекано ва тими миллии Македонияи Шимолӣ яке аз онҳое будааст ки як умр дар сари худ нақшаи бо идеали худ Ҷанлуиҷи Буфон вохӯрданро мекашидааст ва бо шарофати бозиҳои интихобии чемпионати Аврупо рӯзе пеш бо Буфони нобиға вохӯрд ва имзои ин дарвозабони соҳибномро гирифт. дар мо имзо не, балки дуо мегиранд. инам ба ҳамин маъност ки Димитриевски дуои Буфонро гирифт. мунтахаби Македонияи Шимолӣ дар даври интихобии Евро 2024 бо тими Италия рӯбарӯ шуд. Ҷанлуиҷи ки феълан бо тими миллии Италия ҳамкорӣ дорад, бо делегатсияи ҳайати мунтахаб ба бозӣ омад ва ногаҳон бо дарвозабони ҳариф рӯбарӯ шуд ки ин ҷавон дар тани худ на пираҳани мунтахаби Македонияи Шимолӣ, балки пираҳани мунтахабии Буфонро ба бар дошт ки ин Ҷанлуиҷиро воқеан ҳайрон сохт. Димитриевски бо дарвозабони собиқи Ювентус дар баромади долони майдон вохӯрданд ва гарм якдигарро оғӯш гирифтанд. сипас македониягӣ аз кумири худ хоҳиш кард ки ба пираҳанаш имзо гузорад. Столе ҳамчунин дар вақти тамрини пеш аз бозӣ бо пираҳани Буфон омада буд ки акси ӯ дар лентаҳои шабакаҳои маҷозӣ чарх мезад. айнан бо ҳамин гуна пираҳан Ювентус дар мавсими 2002-2003 қаҳрамони Италия шуд, суперҷоми кишварро ба даст овард ва ба финали Лигаи Чемпионҳо баромад ва дар натиҷаи пеналти аз Милан шикаст хӯрд. зимнан Димитриевски худаш бо футболбози Италия ошно аст. Столе ҳамчун дарвозабони тими ҷавонони Удинезе сабт шуда буд, аммо дар ин даста бозӣ накард. бошгоҳ ӯро ба иҷораи доимӣ фиристод ва феълан ҳамчун дарвозабони дастаи Райо Валекано кор мекунад. Португалия бидуни Роналду Люксембургро бо ҳисоби 9-0 шикаст дод. ин бузургтарин пирӯзӣ дар таърихи даста аст.
футболбози Манчестер Юнайтед Бруно Фернандеш дар ин дидор 3 асист дод ва 1 гол зад. Мунтахаби Португалия бузургтарин пирӯзиро дар таърихи худ ба даст овард. Шогирдони Роберто Мартинес дар бозии интихобии Евро 2024 бар Люксембург бо ҳисоби 9-0 пирӯз шуданд. Диого Жота, Гонсало Рамос ва Гонсало Инасио дубл карданд. Чӣ хеле гуфтам, ин бузургтарин пирӯзӣ дар таърихи Португалия аст. онҳо қаблан 3 бор бо ҳисоби 8-0 пирӯз шуда буданд. барои Люксембург ин такрори шикасти бузургтарин аст. пештар даста 2 маротиба аз Англия бо ҳисоби 9-0 мағлуб шуда буд ва Португалия бошад дар ҳамаи 6 бозии интихобӣ бо ҳисоби умумии 24-0 пирӯз шуда дар гурӯҳи Ҷ пешсаф аст. Люксембург бо 10 имтиёз дар ҷои сеюм истад. беҳтарин нишонзан дар таърихи мунтахабҳо Криштиану Роналду ба далели зиёд будани кортҳои зард дар ҳайати Португалия бозӣ накард. ба гумони шумо агар Роналду дар ин бозӣ мебуд, чанд гол мезад? Ҷуд Беллингем, ситораи нави футбол дар Реал Мадрид, иштибоҳан ба автобуси мунтахаби Украина савор шуд. Ин дар ҳоле буд ки мунтахабҳои Англия ва Украина дар марҳилаи интихобии Евро 2024 бо ҳам рақобат намуданд ва бо ҳисоби мусовӣ бозиро хотима бахшиданд. Беллингем ҳарчанд мисли оташ дар Сантьяго Бернабеу фурӯзон мешавад, дар ин рақобат ба ягон омори натиҷаовар даст наёфт. баъди бозӣ Беллингем дар долони майдон бо ҳамдастаи худ аз Реал Андрей Лунин суҳбат мекард ва ногаҳон ба назди онҳо Александр Зинченко, футболбози дастаи Арсенал ва мунтахаби Украина, хеле хушҳолона ва бо як ишораи аҷиб пеши онҳо рафт. Хулас вақте суҳбати онҳо хотима ёфт, Ҷуд Беллингем қадамзанон сӯи автобус мерафт ва гумонам иштибоҳан ба автобуси украиниҳо даромад. он ҷо маълум буд ки Беллингем вақте дохили автобус медарояд, ҳайрон мешавад ки инҳо кӣ ҳастанд. аз берун дарҳол масъулини кор ӯро фарёд мезананд ки ба автобуси мунтахаби Англия баргардад. дар навор дида мешавад ки ронандаи автобуси мунтахаби Украина ба Беллингем даъват мекунад ки ҳамин ҷо бимонад ва Ҷуд дарҳол аз автобус фаромада ҷониби мунтахаби Англия меравад. баъдан гуфтанд ки Ҷуд Беллингем вақте дохили автобуси Украина шуду дид ки он ҷо футболбозони ин мунтахаб ҳастанд, дарҳол гуфтааст ки ман ба табрики шумо омадам. хулас ин коре ки Беллингем кард, ӯ ка гуноҳе нест. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.